اینقدر پول برای چیه پای منیجر؟ این برای کمانده من. Сурун командатон да ҳаррӯз пул мол подписчико апай манижа сатора ба манижа наставники мара наставник шай фақат тило техника падарка мемон идаф ҳаваи чизора пулошо намондай ки агар ба дигар давлат бошӣ пулша роҳиб бикунад барои соҳиби пуло шудан апай манижа мефаҳмем барои чӣ пулро метин. салом алейкум дӯстони азиз, ҳамагон медонед ки дар командаи мо бисёр занҳо муваффақ шудагиянд, бисёр пулҳои калон кор мекунанд дар хонаашон, дар пеши фарзандонашон. ман ба шумо роҳи дурусти пул кор кардана дар ширкати Faberlic бепул меомӯзонам ва ҳамчунин ин ҳамин хел маблағҳои калона дар розыгриш мондагиянд дар команда. ҳама каса биёед, қатимо кор кунед, пешравӣ кунед, иншааллоҳ шумо низ муваффақ мешед. бале дӯстони азиз, ватсапу инстаграма мемонем, метавонем ки дар омада инстаграми апай манижа ҳаёт зиндагиша бинен чӣ хел расход даход ҳамаша баъд бо боварии комил ватсап да нависед, ҳама каса пул кор мекунед.